салом дӯстони азиз, имрӯз мегузарем ба ҳал кардани тести ҳафтуми масъалаҳои олимпиадаи ҷумҳуриявӣ миёни хонандагони синфҳои 11. ман пешакӣ дода шудааст ва расми масъаларо тасвир кардам. дода шудаастро ҳам тартиб додам ва шарти масъаларо ҳозир бошад мехонам. занҷир ба шабакаи шиддати электрикияш 120 волт пайваст карда шудааст. лампаи LED шиддати электрикӣ 12 волтро нишон медиҳад. лампаи LED 12 волтро нишон медиҳад. агар амперметри I2 2 амперро нишон диҳад, муқовимати R-ро пайдо кунед. муқовимати резистор R-ро пайдо кунед. дар ин ҷо мебинем ки дар бораи амперметрҳо ҳеҷ сухане намеравад, пас мо муқовимати онҳоро хеле хурд меҳисобем, яъне онҳоро идеалӣ меҳисобем. ин нуқтаро бо ягон нуқтаи C ва инашро бо нуқтаи D ишора мекунем ва мебинем ки байни нуқтаи A ва C фарқи потенсиал вуҷуд надорад, чунки муқовимат тақрибан ба 0 баробар аст. муқовимати симҳоро мо ба назар намегирем ва байни нуқтаҳои C ва D шиддат мисли байни нуқтаҳои A ва B ҳаст ва байни нуқтаҳои C ва D бо ду тарз, яъне бо ин роҳ ва бо ин роҳ, бо ҳар ду роҳ шиддат як хел аст. пас шиддати байни нуқтаҳои C ва D ба 120 волт ки баробар бошад, пас мо мебинем ки дар ҳангоми пай дар пай пайваст шудани муқовимати R ва лампаи LED ва амперметри I2 шиддат ба ҳар се онҳо бояд тақсим шавад, яъне U0 бояд баробар шавад ба шиддати муқовимат ҷамъи шиддати лампаи 2. аммо азбаски амперметри I2 тақрибан муқовимат надорад, мо шиддати онро низ тақрибан ба 0 баробар мегирем ва шиддати U0, яъне байни нуқтаҳои C ва D баробар аст ба шиддати резистор ҷамъи шиддати лампаи 2, ки дар ин ҷо ба мо шиддати лампаи 2 дода шудааст. аз ин ҷо мо метавонем ки шиддати резисторро пайдо кунем. шиддати резистор баробар аст ба шиддати U0 тарҳи U2 ва боз ба мо ҷараёни I2, яъне ҷараёни амперметри I2 дода шудааст ва боз мо медонем ки ҷараён ҳангоми пайвасти пай дар пай дар ҳар як элемент, яъне ҳамун пайвастшавӣ як хел аст, яъне дар амперметр, дар R ва дар L дар лампа ҷараён як хел аст. инчунин дар резистор низ ҳам ҷараён ба I2 баробар аст. пас метавонем қонуни Омро барои резистор нависем. I2 ё ин ки I2 баробар аст ба IR баробар аст ба шиддати R тақсими муқовимати R. ва аз ин ҷо мо метавонем ки муқовимати R-ро пайдо кунем. ин баробар мешавад ба шиддати R тақсими IR ё ин ки I2 ва ин баробар мешавад ба, дар ҷои UR мегузорем U0 тарҳи U2 тақсими I2 ва ин баробар мешавад ба, дар ин ҷо қиматҳои ададиро мегузорам дар алоҳидагӣ. R баробар мешавад ба U0 120 волт тарҳи U2 12 волт, дар ин ҷо умуман волт, тақсими I2 мо 2 ампер. 108 тақсими 54 ом. ҷавоби тести ҳафтум ба фикрам чунин буд ва дар наворҳои оянда худо хоҳад боз дигар тестҳо ва масъалаҳои олимпиадаро ҳал менамоем. то наворҳои оянда, тансиҳату хонавобод бошед дӯстони азиз.